Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дӯстон дар ноҳияҳои ҳатман барои реклама кӯмак мерасонанд дӯстон. Дар шаҳри Душанбе квартира ё ин ки дачаи фурӯшӣ доранд, мағозаи фурӯшӣ доранд дӯстон, дар номеро муроҷиат бикунем. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавед, лайк монед дӯстон, дар комментария хонаҳои мо ба ноҳияи Фирдавсӣ Гулбута, сентри Гулбута гуфтем, хонаи фурӯшӣ ан ҳамин сари роҳ дастдӯстон, ду ошона плюс подвал аст. Сари роҳ аз ин бар дӯстон маршруткаи Си конечный, масҷид, садик, мактаб 124 ҳамаш наздик аст. хоб ба пеши хона мебинем латоки об аст дӯстон, ҷубор. Хонаи фурӯшӣ ан ҳамин сари роҳ даст. деволашан ҳамин хез дӯстон, ростаки медорем дар он хона. ҳавли буручатка 2 сотиқ замин, 5 дар хона, 2 ошона, 130 квадрат аст дӯстон. хоно ремонташ нав кардагиам бигем мешава, компактни ремонтош ҳамаш қоидави аст дӯстон. инҷо ҷои агароча дорад, септик ба кирпичи жони бардоштагӣ шудааст. мансард нест дӯстон, монолит аст байни якум дуюм, подвалам ҳаст. ҳозир медароем поли маълумоти хонаро медиҳем дӯстон. обаш гуфтем оби мақсад шаҳрӣ ҳам доранд, свети аст дӯстон, мотор хати светош шаҳрӣ аст. ростак як холи калон мешавад дӯстон. рост кухня мешавад дӯстон. инҷо ҳоҷатхона ва инҷо як хонаи спални. аз инҷо бошад сари роҳ меҳмонхона дӯстон. аз меҳмонхона сар мекунем. чизи чорааш договорной аст дӯстон. бисёр чизаш месад, баъзе чизашонро мегирам. хоб як зали калон. полҳо ламинат, ду тиреза аст бари бино, як тиреза аст, ду тирезаи дигар аст пеши ҳавлӣ аст. ростаки кухня медарем дӯстон. гарнитур, стиралка. инҷо як тирезача аз тарафи пушт аст дӯстон, пушти бино ҷои дидонхона, чакдонхона аст. баъдан ба навор мегирем. инҷо бошад комнатаи спални. як тиреза аст пушти бино аст дӯстон. потолокҳои хона натиҷной аст дӯстон. душевоям натиҷной. инҷо санузел, ҷои кабина кардагиам дӯстон. септик аст гуфтем. хоб мебарем ба дуюм ошона.
дар ин дуи мошина дӯстон се дархона аст. Ростакиашро ба навор намегирем дӯстон, чизи чора мондаган. Ҳамин хонае ки мебинем дӯстон, хонаи спални аст, як санузел дар дарунаш дорад. дар ин ҷо бошад як комнатаи дигар, комнатаи детский. дуюми хона мерем дӯстон. як зали дигар дар дуюм ошона. сеюми хонаро гуфтем, дараш маҳкам аст дӯстон. чизи чора мондаган, санузел дорад. обши се дархона дар дуюм ошона, ду дархонаи дигар дар якум ошона. подвал дар поён аст дӯстон. подвалам ба навор мегирем. подвалаш ду роҳ дорад дӯстон. аз даруни якум ошонаам роҳ дорад, аз берунам роҳ аст ба сӯи подвал. подвал поли кафел аст дӯстон. полаш ранггул ранг кардаган. инҷо системаи об, термикс ва як дар аз тарафи ҳавлӣ аст дӯстон. подвали калон аст. хуб дӯстон, бари бино медароем. дар ҷои умивальник дар пушти бино дӯстон як ҷои ҳоҷатхонаи заминӣ, як душевой. дар ин ҷо бошад инҷо дом як раквинаи дигар аст дӯстон. ҷои алоқхона, чакдон ва ду деги дигар дӯстон дар ин ҷо. системаи обам дар ин ҷо аст. хуб дӯстон, ҳама чиро фаҳмондем. нафароне ки чизе намефаҳманд, номерҳои соҳибхонаро мемонем. ватсап ҳам ҳаст, метавонем дар ватсап муроҷиат кунем. маълумоти пурраи хонаро мақсад соҳибмулк диҳад дӯстон. як бор дигар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи фирдавсӣ, гулбута, сентри гулбута аст дӯстон. 2 сотиқ замин, 5 дархона, 2 ошёна, 130 квадрат. септик ба кирпичи сурх бино бардошта шудааст. гуфтем ки конечный путь, маршрут си, масҷид, мактаб, 124 хитоӣ, садик, ҳамаш дар назди бино ин хонаи фурӯшӣ ҷойгир аст. хона дар сари роҳ ҷойгир аст. гуфтем ки дӯстон, нархи ин хона $140,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. муомила дорад дӯстон. алиш вариант ба ягон мошини
аз $10,000 амрикоӣ боло бошад дӯстон. аз $10,000 амрикоӣ ягон Camry, ягон мошиное ки мақсад соз бошад дӯстон, алиш болои сум вариантош ҳаст. предлагат кунед дӯстон. номерҳо барои тамос 918 35 65 35. дар ана ҳамин номерҳо WhatsApp ҳаст дӯстон. муроҷиат менамоем. соҳибмулк маълумоти пурра ин хонаро медиҳад. хоб, худо нигаҳбонатон дӯстон. дар канал обуна мешавем, лайк мемонем, дар комментария хонаро баҳогузорӣ мекунем дӯстон.